салом дӯстони азиз, як чиза мехоҳам барои шумо пешниҳод намоям. Ман худам рӯз дига ба ҳамин чиза бина кардам. Шумо метавонед ки силкаи поёни видео қатъи даромада картаи Тинькофф заказ кунед. Чӣ хубӣ дорад ин карта? То 20,000 рубла метавонед ки Тоҷикистон бехоҳӣ изроӣ кунед. Карта ройгон инемирӯ заказ мекунӣ, пага мебиёранд, доставкат мекунанд. Доставкаш бепулай бо як телга кошелок падаркатон мекунанд. Плюс вақте ки шумо ҳамин силкаи қатъи даромада регистратсия мекунед, шумо то 500 рубл Тинькофф тоҳфапулӣ метиҳад. И далши вақте ки ҳамин рефералкатон қатъи дигаронро регистратсия мекунед, одамои овардагитон дастун метиҳад 500 рубли. И шумода аз сари ҳар як одами ки ба регистратсияи шумо ба силкаи шумо регистратсия мекунад, вай бо пул метиҳад. Барои ҳамин фоидаҳои картаи Тинькофф бениҳоят бисёр. Кадом одамое ки мехоҳанд дар Россияну картаи Тинькофф надоранд заказ кунанд, ҳамин силка қатъи бидроен, ном насабтонро пур мекунед, адресатонро менависен ки агиҷо шумо метавонед картаро дастрас кунед, ҷои кортона, ҷои хобтона. И пагак курьер шуморо занг мезанад, ба ҳамон ҷоро мебиёяд, приложениеро дар телефонтон установӣ мекунад, Тинькофф онлайн мекушояд дар телефонтон, картаро метиҳатон, шотон ҳуй мешавад. И шумо метавонед ки гап хабар кунед, истифода баред. Бисёр бонусҳои кешбекҳои зиёд дорад ва онро шумо метавонед ки истифода баред ва боз просто як роҳи даромади олие ки метавонед ки ҳамин силкаи қатъи дӯстону наздикотонро регистратсия кунед ва ёдам Тинькофф кушоед, кадомеш ки дар Россиян, и пул кор кунед. Саломат бошед.